бино ба иттилои ширкати барқи тоҷик дар сохторҳои энергетикии мамлакат тамоми корҳои оғозгардидаи таъмир ва тадбирҳои назоративу профилактикӣ ба анҷом расонида шуданд ва аз санаи 10 декабри соли 2020 сар карда интиқоли нерӯи барқ дар кишвар пурра ҷорӣ мегардад. вобаста ба ин муроҷиатномаи ширкати барқи тоҷик ба тамоми сокинони кишвар дарҷ гардидааст. бояд тазаккур дод ки яке аз ҳадафҳои олии ҳукумати мамлакат ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ба ҳисоб рафта бо ин мақсад тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. ин аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат дар миқёси кишвар бо талошу заҳматҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон даҳҳо нерӯгоҳи хурду бузург аз қабили нерӯгоҳи барқии обии сангтӯда 1, сангтӯда 2, маркази дуввуми барқу гармидиҳии шаҳри душанбе, 2 агрегати нерӯгоҳи барқии обии роғун бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки имрӯзҳо сокинони мамлакат метавонанд дар тамоми фасли сол бо барқи истеҳсоли ватанӣ ба пуррагӣ таъмин гашта бошанд. айни замон бошад таҷдиду навсозии нерӯгоҳи барқии обии норак, қайроқун ва сарбанд амалӣ шуда истодааст. имрӯзҳо давлат барои таъминоти барқ кӯшиш ба хайр дода истодааст, ки истиқлолияти энергетикиро дар ҷумҳурӣ пурра қадами устувор гузорад. дар худи давраи истиқлолияти тоҷикистон зиёда аз 1520 мегаватт қувваи барқ ба система нав ворид шуд. баъзе мушкилоте мешавад, ки дар соҳаи барқ аз сабабҳои баровардан ба таъмир, аз сабабҳои бо боришот кам омаданаш ё ин ки номусоид оби ҳавои зимистона талабот ба нерӯи барқ ниҳоят зиёд мешавад. зеро чизе ки медонем талабот дар фасли зимистон нисбати баҳор ба 1 маротиб изофа мешавад. ин сабаби асосиш бо мақсади гармӣ додани хонаҳо истифода бурда мешавад ва дар ҳамин вобаста ба ин сарфакории энергияи барқ таъмин намегардад. бинобар ин аз ҳамаи муштариён хоҳиш мекунем, ки сарфакорона маданияти истифодаи қувваи барқро ба роҳ монанд, пеш аз ҳама ҳамаи қоидаҳои истифодабарии қувваи барқро риоя намоянд ва муҳимаш он аст, ки саривақт пардохт кардани қувваи барқро ба роҳ монанд. ин барои аз навсозии системаи энергетикӣ роли муҳим мебозад ва таъмини бемайдони барқро таъмин карда метавонад. ҷумҳурии тоҷикистон аз лиҳози истеҳсоли нерӯи барқ ба яке аз кишварҳои сабз шомил мебошад, ки нерӯгоҳи барқии он тавассути об ба кор андохта мешавад, яъне бо барқ таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодӣ бевосита ва танҳо аз захираи об вобаста мебошад. нисбатан гарм ва камоб омадании соли 2020 боиси камгаштани маҷрои дарёи вахш гардид. аз рӯи мушоҳидаву арзёбии мутахассисону коршиносон ҳаҷми захираҳои обиву энергетикии мо хело маҳдуд буда, захираи барқ дар ҳавзаи ташаккулёбии оби дарёҳои кишвар нисбат ба соли 2019 44% кам мебошад. новобаста ба ин имрӯзҳо эҳтиёҷоти кишвар танҳо бо нерӯи барқи истеҳсоли худӣ таъмин шуда истодааст, ки ин самараи татбиқи сиёсати энергетикии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. барои расидан ба истиқлолияти энергетикӣ дар ҳама гӯшаи канори ҷумҳурии тоҷикистон сохтмонҳои нерӯгоҳи барқӣ хурд ва калон оғоз шудааст ва ҳоло ҳам давом дорад. солҳои 2008 умуман як маҳ барқ набуд. бо ташаббус ва дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳаракат карданд, ки ин ҳалқаи худи тоҷикистон барқарор карда халқи тоҷикро бо барқ таъмин намоянд. ширкати барқи тоҷик аз ҳамаи муштариён даъват ба амал меорад, ки ҷиҳати истифодаи самараноку оқилонаи ҳар киловатт соати барқ ва истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти каммасраф ва барои гармидиҳиву пухтупаз истифодаи дигар сӯзишворӣ ба монанди ҳезум, ангишт ва ғайра масъулиятнок бошанд. аз ҳамаи шумоён эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки барои оқилона ва самаранок истифода бурдани қувваи барқ кӯшиш намоед. зеро ба ҳамаи мо маълум аст, ки дастгоҳҳои барқии гармидиҳанда дастгоҳи барқии сермасраф мебошанд. барои ҳамин халқи мо имконият доранд барои гарм намудани хонаҳои истиқоматӣ
биноҳо, барои тайёр намудани хӯрокҳо аз дастгоҳҳои барқи алтернативӣ ба монанди ҳезу газ ва ангишт истифода баранд. зеро ҳангоми оқилона ва самаранок истифода бурдани қувваи барқ имконияти мунтазам бо барқ тамин намудани аҳолӣ ва корхонаҳои саноатӣ ташкилотҳо вуҷуд дорад. дар муроҷиатномаи худ ширкати барқи тоҷик таъкид медорад ки фақат истифодаи сарфакоронаву оқилонаи нерӯи барқ аз ҷониби ҳар як оила ва тамоми ташкилоту муассисаҳо кафолат медиҳад ки зимистони имсола бе ягон маҳдудият пушти сар шавад.